тоҷикистон табиати бой ва мавзеъҳои сайёҳӣ зиёде дорад, ки диққати оламиёнро ба худ ҷалб кардааст. сафари имрӯзаи мо тавассути намоиш ба боғи таърихию табиии Ширкент сурат мегирад. боғи таърихию табиии Ширкент боғи таърихию табиии ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва аз ҷониби давлат ҳифз карда мешавад. боғи таърихию табиии Ширкент бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 1991 дар ҳудуди ноҳияи Турсунзода таъсис ёфтааст. масоҳати ин боғи таърихию табиӣ 3000 гектар мебошад. боғи таърихию табиии Ширкент дар водии ҳисори Тоҷикистон ҷойгир шудааст ва аз ҷумлаи мавзеъҳои сайёҳии кишвар ба ҳисоб меравад. қисмати баландкӯҳи боғи мазкур то 4400-4500 метр баландӣ дорад. тобистони ин мавзеъ гарм буда, табиат ҳусни нотакроре мегирад. дар боғи таърихию табиии Ширкент қариб 40 мавзеъи зебоии геологӣ мавҷуд аст, ки назаррабоянд. дар ин макон мувофиқи гуфтаи муҳаққиқон изи пои динозаврҳо мавҷуд аст, ки миқдорашон қариб ба 400 мерасад. ин нақшҳо гувоҳи даврони мезозҳое мебошанд, ки зиёда аз 100 миллион пеш таърих дорад. олами набототу ҳайвоноти боғи таърихию табиии Ширкент низ бой мебошад. анбӯҳи арчазор, дигар дарахту бутта ва растаниҳо ҳусни мавзеъро меафзояду аз қариб 150 намуд ҷонварони мӯҳрадори инҷо 30 намудро ширхӯрон ташкил медиҳанд. аз қабили бабри барфӣ, оҳу, хирс ва дигар намудҳоро метавон мушоҳида кард. қариб 40 намуди паррандаи муқимӣ ва 55 намуди паррандаи мавсимӣ дар боғи таърихию табиии Ширкент ба мушоҳида расидааст. ҳамасола сайёҳони зиёди дохилию хориҷӣ ба ин макон барои тамошо, хусусан дидани изипои динозаврҳо меоянд. табиати ин макон, мавзеъи ҷуғрофӣ, оламибои набототу ҷонварон ба ҳар тамошобин таассуроти гуворо мебахшад. умуман боғи таърихию табиии Ширкент дар радифи дигар мавзеъҳои ҳифзшаванда ва сайёҳии Тоҷикистон муаррификунандаи табиати бою нотакрори кишварамон аст.